Ина ма ин мошин $500 кор кардам. $500 бэм. Хоб, майли, хайр. Инҷада бо як бародари тоҷики худ монда, калидша гум карда, ози калид мекунем Лексусда. Салом алейкум. Чӣ хел шумо, соз на саломатӣ хуб? Ҳамия? Калидаш нест. Масъалашам мебинем. Мешава када калид. Не, намемонӣ, чӣ мемонӣ? Ба худо? Конечно, out of area мега. Хашидам ҷа? Алҳамдулиллаҳ, ба номи худо янамудам қинде уй кадем шаки. Значит, шустро тез калид кунем шаки. Дер кардем. Бисмиллоҳ карда ҷои обидӣ. Key programming Lexus где-то. Smart key идет X100 key. Почему-то нашидеста. Алҳамдулиллаҳ, нашидак. Ду вариант буд, дуташа, сеташа даже рафтам программировать кардам нашидак. Якта дига мондагӣ буд, уша омози программировать кардама. Алҳамдулиллаҳ. Худо шукр. На родной. Алҳамдулиллаҳ. Калита мемонем. 3 соат да мо ҳози. Инама. Биги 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 биги. Калит такта. Ҳамара шикастем, а? Ҳама омад қариб шишашам шикастем. Хай, аку $350 фақат калид. Ана барои дарк шуданаш чанд сум метима? $500 ба номи гапат надорум, раҳмати калон. Як чине ки оценивать мекарда меҳната. Хеле азоб кашидем, не ки ман тонистум ама хелес. Майли, хай, саломат бошӣ, раҳмати калон. Тамом, гап нест. Ина ма ин мошин $500 кор кардам. $500 бэм. Хоб, майли, хайр.